ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. барномаи футболи осиё дар соли 2021 бо шумо боқӣ мемонад ва ҳоло ба нашри навини ин барнома шурӯъ мекунем. баробари дигар шудани сол дар ҳаёти футболи мамлакат навгониҳои зиёд ҳузур мекунанд ва оҳиста оҳиста дастаҳои футболи мамлакат омодагиро ба мавсими соли 2021 шурӯъ менамоянд. тавре хабар дода мешавад, дастаи мунтахиби то 17-солаи тоҷикистон таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд дар ҷумҳурии Беларус ширкат менамояд ва ҳоло ба машқҳои навбатии худ дар майдони Академияи Федератсияи футболи мамлакат оғоз кардааст. мусобиқа аз 3 январ то 7 феврал дар шаҳри Минск гузаронида мешавад. соли гузашта футболбозони тоҷик дар мусобиқаи ҷоми рушд то ба бозии ниҳоӣ рохат гирифта дар задани силсила зарбаҳои пеналтии баъди бозӣ аз соҳибони майдон дастаи Беларус мағлуб шуданд ва соҳиби ҷои дуввум гардиданд. бозӣ дар вақти асосӣ бо ҳисоби 2-2 ба поён расида буд. Аҳлиддин Турдиев имсол низ ният дорад ки бо бозии зебо хотири мухлисонро шод гардонад. дастаи мунтахиби тоҷикистон дар ин сину сол як ҳафта пеш дар 2 вохӯрӣ аз дастаи мунтахиби Эрон мағлуб шуд ва тайёриро ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё идома медиҳад. ёдрас мешавем ки дар чемпионати Осиё ки дар Баҳрайн мегузарад, футболбозони мо бо дастаҳои мунтахиби Умон, Яман ва Амороти Муттаҳидаи Араб дар гурӯҳи Б бозӣ мекунанд. тавре хабар дода будем, Алиёр Ашурмаҳмадов, сармураббии дастаи Исрафшан, дар мавсими соли 2021 ба ҳайси сармураббӣ ба дастаи клуби марказии варзиши Артиш гузашт ва ин дастаро машқ метиҳад. инак Исрафшан ҳам сармураббии худро пайдо кард. минбаъд Исрафшанро дар мавсими нав Раҳматулло Фузайлов ба ҳайси сармураббӣ ба майдони бозӣ меорад. Раҳматулло Фузайлов дар мавсими гузаштаи футбол дастаҳои Кӯктош ва Равшани Зафарободро машқ додааст ва ҳамзамон ёвари сармураббии дастаи мунтахиби ҷавони Тоҷикистон мебошад. хабари дигаре ки имрӯз мухлисони футболи тоҷикро рӯҳбаланд кардааст, ин ба вазифаи сармураббии дастаи алаи Қирғизистон таъин шудани мураббии шинохта Нӯмон Юсуф мебошад ки пештар ба ҳайси сармураббӣ дар дастаи Хуҷанд фаъолият карда дар дастаҳои гуногун ифои вазифа кардааст. ҳоло навакак конфронси матбуотӣ дар Бишкек ба анҷом расид ва мо имкон пайдо кардем ки бо Нӯмон Юсупов дар тамос шавем. салом муборак бошад вазифаи сармураббигии дастаи алай. салому алайкум акалавдин, ташаккур зиёд барои табрикот. вохӯрӣ бо васоити ахбори Қирғизистон чӣ гуна гузашт ва чӣ вазифаҳо дар назди алай гузошта шуданд? албатта дар назди дастаи алай ки яке аз дастаҳои пурқуввати Қирғизистон ба ҳисоб меравад, ҳамавақт баланд монда мешавад ва мақсади асосӣ дар ин мавсим ин бо муваффақият боз кардан дар бозиҳои ҷоми конфедератсияи Осиё ва ин дар дастаи алай дар бозиҳои стиковой бозӣ мекунад ва мақсади асосӣ он ки ба бозиҳои гурӯҳӣ шомил шуданд ва дар чемпионати Қирғизистон ҳам дар ҷоми Қирғизистон мақсад фақат бо муваффақият бозӣ кардан ва ҳам ҷом ҳам чемпиониро ба даст овардан. саломат бошед, барори кор ва муваффақият ба шумо. дӯстони гиромӣ, барномааморо идома медиҳем. Конфедератсияи футболи Осиё дар баробари соли нав рамзу нишонаҳои худро иваз кард. ба мо муяссар шуд ки ин наворҳоро ба даст орем ва ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо лавҳаи нави дастаҳои мунтахаби Осиё пешниҳод мегардад ки нақшаи асри нав, мазҳари нав бо тасмимҳои қаҳрамонии мунтахабҳои ватанӣ мебошад. дар ин баробар Конфедератсияи футболи Осиё барои Лигаи чемпионҳо ҳам кӯлоҳҳои худро пешниҳод кард ва он сар аз соли 2021 бо шиори асри нав, мазҳари нав дар бозиҳои Лигаи чемпионҳои Осиё пешниҳод мешавад.
дар ҳоле ки мавсими нави футбол дар кишварҳои осиё шурӯъ мегардад, дар баъзе аз мамлакатҳо ё мавсим ба анҷом мерасад ва ё идома дорад. чунин ҳолро мо дар чемпионатҳои кишварҳои ҳамсоя мушоҳида мекунем. дар чемпионати ҳиндустон имрӯз даври нӯҳум ба анҷом мерасад. дастаи ченаин ки дар он фатҳуллоев ҳунарнамоӣ дорад, дирӯз дар майдонаш аз дастаи ҳайдаробод бо натиҷаи 4-1 шикаст хӯрд. даври нӯҳуми премер-лигаи ҳиндустон аз рӯзи 2 январ шурӯъ шуд ва дар он мумбай сити бар керала бластерс бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд. ҳоло мо вохӯрӣ байни дастаҳои ченаин ва ҳайдарободро тамошо мекунем ва футболбозони ҳайдарободӣ ки бо пироҳанҳои зард дар майдон ҳунарнамоӣ мекарданд, бисёр ҳам бозии муҷалло нишон доданд ва дар дақиқаи аввал қариб буд ки ҳисобро боз кунанд, вале дарвозабони дастаи соҳибони майдон дар ин вохӯрӣ вишал калц хеле хуб бозӣ кард ва нагузошт ки онҳо ба задани тӯб мушарраф шаванд. Ба ин нигоҳ накарда дар ин давра ҳамчунин футболбозони Ист Бенгал бар Одиша бо ҳисоби 3-1 зафар ёфтанд. Атека бар Норт Ист Юнайтед 2-0 ғалаба карданд ва ин бозие ки ҳоло мо шумо мебинем дар ҷанбасти даври нӯҳум буд ва футболбозони ҳардуи ин дастаҳо дар қисми аввал тӯбро ворид дарвоза карда натавонистанд. аммо як ҳолате ки дар дақиқаи 50 ба амал омад, бо зарбаи Ҷоэл Чанес анҷом ёфт ва ҳисоб кушода шуд ва дастаи ҳайдаробод ба сафи пеш баромад. ин бозингар дар ҳақиқат як маҳорати хуб зоҳир кард. баъди 3 дақиқа меҳмонон бори дигар ба кушодани яъне дарвоза муваффақ шуданд. боз ҳолатро боз ҳам зиёдтар карданд дар назди тури дарвоза ва ниҳоят боз бар Нарзарӣ муваффақ шуд ки ҳисобро инҷо боз кунад. ин футболбоз ҳам дар ҳақиқат як ҳолати ниҳоят нобаҷоро дар назди дарвоза истифода бурд ва ҳаликорон Нарзаӣ тавонист ки ҳисобро 2-0 кунад. футболбозони дастаи ҳайдаробод то ин бозӣ омадан дар 3 вохӯрӣ пай дар пай ба мағлубият дучор шуда буданд. аммо футболбозони дастаи ченаин бошад бо 1 ғалаба ва 2 мусоҳиб ба ин бозӣ омаданд ва дар дақиқаи 67 ҳоло тавре дидем таҳара буд ки инҷо хатои дарвозабони соҳибони меҳмононро Катиманиро истифода бурд ва ҳисобро 2-1 кард. ин голи ягона дар вохӯрӣ аз дастаи ченаин буд. дар дақиқаи 54 ба майдон Фатҳуллоев омад. ӯ дар ин бозӣ Силвестр капитани дастаро иваз кард, вале ба дасташ кӯмак карда натавонист. дақиқаи 74 аст ва боз Жоау Витор аз паси хуби Ясир, ҳоло ин Ясир аст ки тӯбро ба ҳамдасташ Жоау медиҳад ва Жоау бо зарбаи сахт тури дарвозаро ба ларза меорад. ин баъди 5 дақиқа футболбозони ҳайдарободӣ бори дигар бо ҳамон ҳуҷуми хеле хубе ки нав Нарзарӣ ба ҳадаф расонида буд, голи дуввумро, голи дигари худро ӯ ба самар расонид, дуболо кард ва дар натиҷа 4-1 натиҷа бар ҷониби меҳмонон ҳайдаробод буд. дар давлати Қатар даври 12-уми лиги ситораҳо ба поён расид. ҳамоно клуби футболи Асади Қатар дар садри ҷадвал қарор дорад ва ин даста 32 имтиёз гирифтааст. дар зинаи дуввум чемпиони мавсими гузашта Аззуҳайл аз паси сад гом ба сои унвони чемпионии навбатӣ мегузорад, зеро шогирдони Хави нисбат ба Аззуҳайл 2 бозӣ бештар гузаронидаанд. дар даври 12-уми бозиҳо Асад бар Харитиёт бо натиҷаи 5-0 пирӯз гардиду Аззуҳайл бар Умсалол 1-0. дар ин вохӯрӣ футболбозони дастаи Қатар ки дар майдонашон бозӣ мекарданд бартарӣ зиёд доштанд ва онҳо ҳамеша кӯшиш мекарданд ки дар ин вохӯрӣ ба комёбӣ муваффақ шаванд. ин ба онҳо ҳам муваффақ шуд. Аҳмад Фозил дар дақиқаи 41 аз паси хуби Юсуф Белаилӣ ҳисобро боз кард. аҷиб он буд ки дар даври 12-уми чемпионати Қатар, лигаи ситораҳо ё худ лигаи нуҷуми Қатар аксаран футболбозони меҳмон ба пирӯзӣ ноил шуданд. аммо дар ин бозие ки мо шумо мебинем аллакай дар дақиқаи 45 боз як хато ва боз як пеналти таъин мешавад ба дарвозаи Алғаррофа ва Юсуф Белаилӣ ин тӯбро ба нишон мерасонад ва бо ҳисоби 2-0 Қатар
ба танаффус меравад ва гумон буд ки дар ин вохӯрӣ қатариҳо дар ҳақиқат метавонанд ба пирӯзӣ ноил шаванд. вале қисми дуввум тағйири бозӣ шуд ва боз ҳамон дарвозае ки тӯбҳо аз он гирифта шуда буданд дар қисми аввал боз дигар тӯбҳоро истиқбол кард, аз ҷумла ҳамин тӯби зебое ки аҳмад алғанеҳӣ дар дақиқаи 53-ум ба нишон расонид. бубинед бисёр ҳам зебо ҳаст, бисёр ҳам ҷолиб ҳам ҳаст. аз зери пои муҳофизатгирон ин тӯб ба ӯ насиб кард ва ҳисоб тағйир ёфт 2-1. баъди 6 дақиқаи дигар ҳоло ин ҳолати дигаре ки мо мебинем ки дар инҷо қоидаситезӣ дар майдони назди дарвозаи дастаи қатар ба вуқӯъ пайваст ва дувар боз як пеналти дигар таъин кард ва Жонатан Коджия ин тӯбро ба нишон расониду ҳисобро баробар кард 2-2. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали мусобиқоти Лигаи Ситораҳои Қатар ки ин ҳафта идома меёбад. аз футболи ситораҳои Қатар ба Лигаи бартари Амороти Муттаҳидаи Араб рӯ меорем. се клуби футболи ин кишвар Ал-Шарҷа, Ал-Ҷазира ва Ан-Наср бо бозии зебояшон хотири мухлисонашонро шод мегардонанд. солҳои охир яке аз клубҳои машҳури ин кишвар Ал-Айн ба натиҷаҳои дилхоҳ муваффақ намегардад. аз соли 2018 гӯё комёбиҳо аз ин даста рӯй гардониданд. дар даври 12-ум Ал-Айн дар майдонаш бо соҳиби ҷои дуввум Ал-Ҷазира вориди рақобат шуд ва бозиро бо натиҷаи 2-2 мусовӣ ба поён расонид. дар мадори ин бозиҳо натиҷаи 2-2 хеле зиёд буд. Ал-Васл бо Шабоб Ал-Аҳлӣ бо ҳисоби дуюмин натиҷаи 2-2 бозиашонро ҷамъбаст карданд. Ал-Насри Дубай бо Ал-Ваҳди Абудаби бо ҳамин натиҷаи 2-2 бозиашонро ба поён расониданд. бозии Ал-Иттиҳоди Калба бо Хатта 0-0 ҷамъбаст шуд ва ин бозие ки мо шумо мебинем Ал-Айн бо Ал-Ҷазира ҳам бо ҳамин натиҷа ба охир расид. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 23-ум Кайо ҳоло ки мо дидем бо ҳисоби 1-0 соҳибони майдонро ба сафи пеш баровард. ҳамин футболбоз тавонист бори дигар дар дақиқаи 37-ум Ал-Ҷазираро маҷбур кунад ки тӯби дуюмро аз дарвозааш гирад. дақиқаи 37-ум Эдуардо инҷо хеле паси оли дод. ҳоло бибинед ин маҳсаму Эдуардо ки ба қафо тӯбро партофт ва зарбаи аз масофаи дурзадаи Кайо роҳи дарвозаро пайдо кард. нимаи дуюми вохӯрӣ чун дар бозие ки дар Арабистони Саудӣ буд ба нафъи Ал-Ҷазира буд, бар нафъи мизбон буд ва Бруно дар дақиқаи 61-ум тағйири ҳисоб кард 1-2 ва дар дақиқаи 63-ум Халфан Муборак аз паси Алӣ ҳисобро баробар намуд 2-2. аз чемпионатҳои кишварҳои арабӣ ба Лигаи бартари Ҷумҳурии Исломии Эрон таваҷҷӯҳ мекунем. тавре ёд доред, дар Лигаи бартари Эрон 16 даста барои унвони чемпионӣ муборизаро шурӯъ карданд ва ҳоло Истиқлол баъди 10 давр дар садри ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Истиқлоли Теҳрон яке аз дастаҳои қудратманди Эрон ки таърихи бою рангин дорад ба ҳисоб меравад. аммо имсол Персеполис ба финали Лигаи Чемпионҳои Осиё роҳ ёфт ва дар мусобиқаи имсола Алҳол баъди 6 бозӣ дар зинаи даҳум мавқеият дорад. Персеполис ҳамаи бозиҳои худро, бозиҳои хонагиашро дар варзишгоҳи Озодии шаҳри Теҳрон мегузаронад ва бозиаш бо Зубоҳан маҳз дар ҳамин ҷо сурат гирифт ва дар дақиқаи 17-ум ҳоло тавре дидем бисёр як ҳолати хубро Умед Алишоҳ истифода бурд ва ҳисобро боз кард. ин голи навбатии Алишоҳ аст дар радифи бозиҳои Премер-лигаи Эрон ва баъди танаффус зубоҳаниҳо тавонистанд бо як зарбаи ниҳоят олии Мелод Ҷаҳонӣ ҳисобро баробар кунанд. ин натиҷаи 1-1 барои ҳар ду даста як имтиёзӣ овард. дар ин давр футболбозони Истиқлол пейсафи гурӯҳ бо натиҷаи 2-0 Алюминиум Арақро бо ҳисоби ҳамин 2-0 мағлуб кардану соҳиби 3 имтиёз шуданд ва мавқеашро дар зинаи аввал беҳтар намуданд. Саноати нафт ҳам бо ҳамин ҳисоб нафти Масиди Сулаймонро ҳам ба мушкилӣ рӯбарӯ кард ва ба мағлубият дучор кард. вохӯрии Персеполис бо Зубоҳан ки ҳоло мо шумо мебинем ҳолатҳои хуб ҳам дошт ки метавонистанд меҳмонон дар ин вохӯрӣ пирӯз шаванд. ҳоло 4-3 аст футболбозони Зубоҳан ва ин ҷо хато мекунанд ва наметавонанд ин тӯби
خیلی خوبه رو که یک نفر بازیگری زیادی داشتند استفاده برند. باز یک حالت دیگر رو زوبوهانی ها به نتیجه انجام دادند. در این در فولاد بر نساجی مازندران با حساب 1-0 ظفر یافت. با تساوی پرسپولیس زوباهن همراه میشه. با یکی از کشورهای از آسیا دور که فوتبالش به این منطقه منسوب است استرالیا نظر میکنیم. در اینجا هم بومران مسابقات قهرمانی فوتبال در جریان است. در مسابقه این کشور در سطح عالی 12 دسته شرکت دارد و الحال در صدر جدول مسابقات بعد 2 دور دسته سنترال کوست در زینه اول موقعیت دارد. دسته های استرالیا در حقیقت به شکل اروپایی بازی هم کنند ولی موقعشان در بازی های لیگ چمپیونای آسیا نه آنقدر خوب است. به این نگاه نکرده چمپیوناتشان بازی های مسابقات کشورشان خیلی تیزتون میگذرد که ما یکی از آنها رو میبینیم. ادلاید یونایتد با ملبورن سیتی با هم بازی میکنند و در این وخوری لحظه های خیلی زیادی گلزنی هم وجود داشت ولی نتوانستند حملگران هر دو دسته با کامیابی موفق شوند. تنها در این وخوری در دقیقه 66 در قسمت دوم حساب شده شد و تومی یوریچ بازیگر دسته منتخب استرالیا در این وخوری حساب را باز کرد و ادلاید یونایتد را به صفی پیش برآورد. تا این وقت 1 دقیقه پیشتر اسکات جیمیسون با کارت دوم زرد از دسته ملبورن سیتی از میدان رانده شد و این امکان داد که فوتبالبازان ادلاید یونایتد بار دیگر 10 نفره بازیگران دسته مهمان را استفاده برند، یعنی 1 نفر بازیگر زیاد رو و استفان ماوک در دقیقه 76 گل دوم را به نشان رسانید. همین طریق اکنون چون دور دوم است حالا درباره کدام دسته بهتر است حرف زدن دشوار است ولی بازی‌های من بعد نشان خواهند داد. اکنون دوستان گرامی بگذاریم با آزمون برنامه‌مون. با سرپرستی ویگا فارم و مرهم پردیفن آزمون پیشگویی از شما توفه از ما ادامه می‌یابد. نتیجه بازی هفته گذشته حالا منظور شماست و می‌توانید جواب‌های خود را مقایسه کنید. غالب را ما برای گرفتن توفه هفته آینده به استودیو دعوت می‌کنیم. اکنون در هفته نو نتیجه بازی‌های زیر را پیشگویی کنید. دوستان گرامی در همین جا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام میرسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان، آسیا و کشورهای این منطقه است. هرچند دشواری ها برای دسترسی موادها جای دارند ویدیو یعنی، اما ما کوشش میکنیم که با شما از نویگری های فوتبال آن حرف زنیم. باقی سربلندی پیروزی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید.